хола бачаҳом, амак бачаҳом, тағоём ҳастанд, хай пул рӯй мекунанд. Шукронаи Худо. Хай вобастаи маош да 50,000, 80,000, моҳиш мешавад 30,000, хай маблағ рӯй мекунанд. ҳозир дунё ҳамеша ҳамин хел шудагӣ. Як замонае шудааст ки падару модар дар хона фарзанд 4 фарзанд бошад, 4 тарафи дунё ба. Хай шукри Аллоҳ мекунем. Зиндаю саломат бошанд, кушоиши корошона тиҳад. хай аз рӯи метонистагишон ёрдам мекунанд моҳон мӯи сафедоба. худашонам фарзанд доранд, оила доранд, мушкилотҳои худашонам унҷа ба ҳаст. хай худо мушкилошона осон кунад. ани ҳаммая ҳар хел маблағ рӯй мекунад ҳар кас. ба пули муҳоҷир пасандоз карда намешавад. додари ман нав рафтагӣ оила надорад, нав кор дарафтагиай. кор кунад доли хона соз мекунем да, дар со хонамона соз кисан. баъд миян заниш метем да, оила дориш кадани. то як кас оила набошад ауҷа мисол зиндагиш пеш намерад. браван кор кунан, ҷамъ кунан, биёран бизнес кунан мешавад. ку хеле бигӯ ки уҷа кор кунан ва ё уҷа роӣ кунан бо хучу уҷа бихӯран. ҳозирак дида уҷа меган патенам 10,000 шидай. квартира 20,000 шидай меган. ҳолати дар кор будан равон мекунанд, лекин мо чӣ надорем, занг мезанем. лекин барои тоҷикистон бигӯен обшид 70-80% мардум бисёр фарзандошон дар Россиян, духтар бачаҳошон маҷбуранд ки падар модар барои пеш бурдани зиндагишон равон кунанд, равон мекунанд.